ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ, рӯзатон бахайр бошад. Ман ба шумо суҳбат дорам аз Анталия, шаҳри Турсия Анталия. Ман имрӯз баромадам ҳаст дар ҳамин Анталия баъд аз ним соат, баъд аз 1 соат дарсам сар мешавад. аз тамоми шаҳрҳои Россия, Қазоқстону дигар давлатҳо одамҳо омадагиянд форуми просперити ба ман инҷа баромадам аст. ҳамватанони азизу гиромӣ, мехоҳам ки дар ин суҳбатамо гап занам дар бораи чӣ хел ҳамкорӣ карданам. Яке аз чизи асосие ки бояд ки халқи мо ёд гирад, ба якдигар ҳамкорӣ карданам. ин хеле камбудии зиёд аст ки мардуми мо ба якдигар ҳамкорӣ кардан натониста истодааст. вақте ки шумо капиталатон камтар аст, сармоятон камтар ҳаст, вақте ки шумо возможностое ки камтар доред, имкониятотон камтар бошад, дар ҳақиқат бояд ки ҳамкория ёд гиред, муносибатро ёд гиред. вақте ки шумо ҳамкория ёд гирифтед, бақувваттар шудед, баъд майлаш ҷудо шуда кор кунед ҳам мешавад. бадбахтӣ дар чӣ аст? дар он аст ки дар ҳамин давлати мо, дар халқи мо одамоне ки бо ҳамкорӣ карда муваффақ шудагӣ ҳастанд массава, чӯсте бисёран, каман. барои ҳамин қадар фақат бисёртар намунаҳои хуб камтар, намунаҳои ганда бисёртар. ин чӣ гуфта гапам? мисол ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ, дута хешутабор ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ, дута ҳамсинф ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ, ё ки дусета ё рафиқ ҳамкорӣ карда ҷудо шудагӣ. агар ки насамем дели шумо якҷоя кор кардана ёд гиред, хеле пеш меред. ман шумо ба 3 та 4 та 5 та чизи асосиша мефаҳмонам. ҳамкорӣ кардан қинай, ҳамкорӣ кардан мушкилай, не ки выгодна барои шумо. дар ҳақиқат выгодна. чӣ ба чанд та плюсаш аст, чанд та хубиш аст. якум, вақте ки шумо партнёр қатӣ ҳамкорӣ мекунед, пули кам қатиам бизнес кардан метавонед. дуюм, анамо хатаратон кам мешавад, ин рискатон кам мешавад. ин беҳад плюси калонай барои бизнес ки шумо ба хатаратон кам мешавад. сеюм плюсаш да чӣ аст ки шумо ба возможностатон зиёд шуда рафта мегирад, имкониятатон зиёд шуда рафта мегирад. чорум, маҷбур мешед ки вақте ки ҳамкор қатӣ кор кардед, аз бизнес пул нагиред. вақте ки пула шумо аз бизнес намегиред, кассаба меистаду ана давр зада мегардад, оборот хӯрда мегардад, тестатар бизнесатон боло барафта, оборотатон калон шуда мебаравад. панҷум, вақте ки шумо партнёр қатӣ кор мекунед, хоҳед нахоҳед маҷбур мешед ки ҳисоб-китоба дуруст кунед. ҳисоб-китобатон дуруст буданаш дар кор, учёт контролатон нағз мешавад, порядка мешавад, бизнесатон ба порядки хуб мешавад, план мешавад, стратегия мешавад, шумо ба осон мешавад бизнес кардан. барои ҳама қадар баъд баъзан административни ресурсотон пайдо мешавад. ин чӣ гуфта гап? шиносоитон, сивиасотон шумо ба камтатар аст, дигаро ба мискун бисёртатар аст, якҷоя тестатар мешавад. агар ки шумо анализ карда буред, тамоми дунё бинед, кадом компаниое ки калонтарин шудагӣ ҳастанд дар дунё, ҳаваё мана Билл Гейтса бинед, Урон Баффета бинед, дигаро бисёре ҳаваё 20%, 30%, 10%, 12%, 5% аз ҳар хел компаниҳое ки порядка ҳасту, компаниҳое ки оянда пеш ба зиёд шуда рафта метавонад, ҳамоно ба инвеститсия мекунад. гуҷо ба финансови учёту контрол бошаду гуҷо ба менеҷмент нағз мондагӣ бошад, ҳамонш ба бизнес кардан мешавад. дигараш ба бизнес кардан наметавонед. барои ҳама қадар шумо бояд ки худатон як қарор ба биёед. 100% шумо метавонед ки хуҷаин бошед аз як компания ки 5000, 2000 даромад метиҳад, як мисол гӯем як моҳ ба, ё ки шумо метавонед ки 20% даромад гиреду 20% компанияи шумо бошаду а компания ки миллион даромад метиҳад, ё ки 50000, 100000, 200000 ё 500000 даромад метиҳад. барои ҳама қадар якумин чизе ки мехоҳам ки ман халқ мо бояд ки ёд гирад, ҳамдигар қатӣ кор кардана ёд гирифтан дар кор. барои чӣ мардуми мо ҳамдигар қатӣ кор кардан наметавонад? чӣ ки мо фикронаи мо дига ҳаст. мо аввал эмоtsиямо, аввал эҳсосот ба дода мешавем, баъд логика, баъд ақламо кор мекунад. ин чӣ гуфта гап? аввал эҳсосот ба дода мешавем, аввал эҳсосоти мо пешакӣ мераду. ман гумон мекардам ки ту бояд ин хел кунӣ, ман намедонистам ки ту ин хел мешавад. мо ҳамон ягон фикре ки дорем нисбати партнёрамо, нисбати шарикамо, ҳамона мо гуфтан наметавонем. мо ҳава дар он ба ҷамъ кардан мегирем, ҷамъ мекунем то як муддате ки ҳамин уже тамоман қин шуда мебаравад, ба зӯрамо намерасад. то як муддате ки баъд дига тамоман қин шуда мебараваду, баъд ҳамаи ҳамин аламою ғамома претензия карда, ғурбат карда, баъд мо фаҳмондана сар мекунем партнёр мо ба ё шарика мо ба. барое ки шумо ин кора накунед, барои ҳамон чӣ кор кардан дар кор? доимо ҳар як якдигар нофаҳмӣ ки шуд, доимо ки ҳар як чизе ки шумо ба маъқул нест, просто ҳавая шишта болои коғаз оварда суҳбат карда як варианти дурусташа
интихоб карданатон дар кор. Ҳамин кора фақат партнёр қатӣ кардан дар кор. Шумо бояд ки ҳамин маслиҳата партнёр қатӣ кунед. Занатон қатӣ не, додаратон қатӣ не, хешатон қатӣ не. Вақте ки шумо партнёр қатӣ кор мекунед, ин ранги дутта ҳамин гӯям дутта калисои як ароба барин. Ҳар душ бояд ки як хел чарх занад, якташ майда, якташ калон, якташ пеш, якташ ду дар намешавад. Ҳар душ бояд як хел чарх занад. Барои ҳамон шумо ҳамин мушкилию, камбудию, пешрафтию, бурдборию, ҳама чиза бояд ки ҳамон шарикатон қатӣ ҳамсӯҳбат кунед. Шарикатон қатӣ шаффоф кор кардана ёд гиред. Аз шарикатон бояд шумо рӯст накунед. Вақте ки ҳамин инсон шарикаш қатӣ шаффоф кор кардана ёд гирефт, худованд барака метиҳад кораш. Ба ҳамин хел ҳадис ҳам ҳаст ба фикрам ки ман хундагӣ будам гуҷоба. Ҳамин хел ҳадис ҳам ҳаст ки вақте ки се кас кор мекунад, мисол се кас, як кас ақида дорад, идея хуб дорад, идея пешниҳод мекунад, не ки дуюм кор кардан мехоҳаду не ки нафаҳмид. То есть инам дуюмам мехоҳад ки кор кунад, пул кор кунад, даромад гирад, не ки нафаҳмид то ахир ҳамин ақидая. Сеюмаша мехоҳад кор кунад, не ки шубҳа дорад. ҳамон ҳадис ба гуфтагӣ буд ки агар ки ҳамин се кас аз сабаби ки якдигараш нафаҳмид ки ин ақида пешниҳод кард, ин мехоҳад не ки нафаҳмид пурра, мана ин бошад сеюма шубҳа дорад. байни ино ба парвардигор гуфтагӣ ки ман меравам, шайтон омада ино ба раздор месозад дар байни ин чизҳо. Анакун пайғамбар мо чӣ гуфтагӣ Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки агар ки се кас ҳамкорӣ кардани бошад, як кас ақида дошта бошад, идеяи хуб пешниҳод кунад, бояд ки ҳаракат кунад ки дуюм ба фаҳмондан тавонад, ки дуюм фаҳмад, ба пуррагӣ фаҳмад, ки дар ояндаи ҳамон коре кардагистогаша бинад ки кадом аз нуқтаи А нуқтаи Б ба кай ба мерасаду чӣ хел мерасад, конечный результат чӣ хел мешавад. То есть ахиро оқубат кора охираш ҳисоб кунад, аввалаш не, натиҷа ҳисоб. Сеюм бояд ки ин одаме ки ақида пешниҳод мекунад, ҳамин хел дуруст фаҳмондан тавонад ки сеюм тамоман шубҳа накарда бовариш пайдо шуд. Вақте ки ҳар сети ин як хел бовариш пайдо шуд, дар сари ино фикри хато гум мешад. Вақте ки дар сари ино фикри хато гум шуду, фақат фикри боварӣ пайдо шуд, баъд худованд баракаша метиҳад, кори ино ба пеш рафтан метавонад, корашон бурд мекунад. Худованд гуфта ки ман чорум шуда ино ба роҳбарӣ карда шароит месозам. Нигоҳ кунед, мо ҳамон вақте ки мегӯем барака ё чӣ мегӯем, ҳамин чиза бояд ки одам нағз фаҳмад. Ман чӣ хулоса ба омадам? Ман хулоса ба омадам ки вақте ки шумо мисол бизнес мекунед, бисёр одамо худаша пеши кораша баста мекунад. Чӣ хел? Мегӯд ки коррупсия ҳай, мегӯд намемонанд кардан, конкуренсия бисёр аст, барои ин чизҳо пул дар кор аст, уже вақташ гузашт, пештатар сар кардан дар кор буд. Ман акун калон сол шудам, агар ки ман касал намебудам, агар ки ман қарздор намешудам, агар ки ман пештатар сар мекардам, агар ки ман ба як одам мебуд ки дастгирӣ кунад, як одам мебуд ки ман ба ёд тиҳад, ҳамин гапҳо пеши кори шумо баста мекунад. ин чӣ гуфта? Фикронаи шумо хом мекунаду пеши кори шумо мемонад. Ин чӣ гуфта? Агар пеши кори шумо баста мекунад, чӣ ба майни сари шумо дига роҳи ҳалли кора намековад. Фақат ҳамон ба қаноатманд шуда мешинад ки хай пул нест, чо мекунем? Хай ман ба шинос нест, чо кунем? Ман ба амакам ё тағом нест ки дастгирӣ кунад, чо кунам? Акун шумо агар диққат карда буред, вақте ки шумо мегӯед ки ман парвардигор ба бовар дорам, худованд ба бовар дорам, баъд ҳамин боварии шумо, имондории шумо кай ба санҷиш мегузарад? кай ба ҳамон боварии шумо худованд ба санҷиш мегузарад? Ана ҳамин хели моментоба, ҳамин хел муддатоеба ки шумо мумкин ки баъзе имкониятотон нест, не ки мегӯед ки имконияти худатон ба такя намекунеду имконияти парвардигор ба такя мекунед. То есть натиҷа аз коратон намедонеду натиҷа аз баракат аз парвардигор медонед. Ана ҳамон вақт коратон ба пеш мерад. шумо гумон мекунед ки вақте ки ман кора сар кардам ё кор мекардам, ман ба ҳама имкониятҳо буд? Не, фақат ман як чиза медонистам. Ман чиза медонистам ки аз худованд талаб кунӣ, худованд метиҳад. медонистам ки такя ба парвардигор кунӣ, парвардигор бараки кората метиҳад. ҳамон одаме ки дар кор аз шумо меёбад, шумо ба шинос мекунад. ин чӣ гуфта гап? қуввати одам пулаш ба нест, қуввати одам дасташ ба нест, қуввати одам кораш ба нест, қуввати одам нияташ бай. вақте ки шумо нията бузург кардед, шумо такя ба тавонои парвардигор кардед, баъзан чӣ ба ақлатон ҳозир кӯтоҳӣ мекунад. Не ки вақте ки ҳавай ба такя карда ба сараш шудед, аста аста мебинед ки парвардигор шумо ба ҳамон одамои дар коритона вомхӯр мекунад, шумо ба ҳамон илма метиҳад, ҳамон ҳунара метиҳад. шумо фақат ҳавай ба бовар карда ба пеш рафтанатон дар кор. ин гуфтагим беҳад чиз зарура ҳамватанони азиз, ҳам забонони азиз, ҳам миллатони, ин беҳад чиз зарура. барои ҳамон ман дида истодиам ки бисёр халқи мо худаш пеши кораша баста мекунад. мана худатон диққат карда бинед, даже ҳамон баъзе давлатҳое ҳаст ки беҳад коррупсия пеш рафтагӣ, не ки ҳамон давлатҳо ба ҳам
одаме ҳаст ки тавоно ҳаст. ҳамон давлатом одаме аст ки кор карда метавонад. баъзе ҷамъият бинед конкуренсия беҳад бисёре, рақобат беҳад бисёре, не ки ҳамон дар даруни ҳамон рақобат ҳам конкуренсия одамое ҳаст ки компания сохта муваффақ шуда истодааст. чӣ ба ки ваё мефаҳмад ки такя ба худованд кардан дар кор, илма истифода бурдан дар кор, технология истифода бурдан дар кор, доимо обновид карда рафтан дар кор, то есть дигаргунӣ кардан дар кор, сохтан дар кор компания. ҳамин коре ки ёд гирифте коратон пеш мерад. ҳамкория ёд гиред. барое ки ҳамкорӣ кунед, коре кунед ки дар сари шумо ё ки шарикатон ё дигаро ягон майда шубҳа пайдо нашавад. вақте ки шубҳа тамоман нест шуд, дар сари одам фақат мақсад мемонад. сари шумо бам, сари шарикатон бам фақат мақсад пайдо шад. ҳаракат кунед ки тарозу баробар бошад. ягон вақт аз ҳамин пули касса яктатон зиёдтар ё камтар нагиред. ҳаракат кунед ки вақте ки шумо касса пул мегиред ё ки шарикатон мегирад, ҳамин бо розигии якдигар буданаш дар кор. ин чӣ хел буданаш дар кор? 6 чиза кунед, партнёрии шумо, ҳамкории шумо муваффақ шуда мебаравед. якум коре ки мекунед, партнёрско соглашение подписаться кунед. ин чӣ гуфта гап? коғази барои ҳамкорӣ. анами вақте ки анон партнёрско соглашение ҳамкория коғазаш месозед, унҷо ба 6 чӣ буданаш дар кор. 6 чӣ. якум ки чӣ қадри партнёрӣ ба медаровад. То есть кто что вложит. ки чӣ қадри партнёрӣ ба медаровад, ҳамкорӣ ба медаровад. якум чизе ки бошад. дуюм, ожидаемый результат. чӣ шумо интизоред аз ин ҳамкорӣ? охирон нуқтаи охираша нависед. охирон чӣ аз ин ҳамкорӣ шумо интизоред? ҳамон ба гӯед, интизоретуна нависед, фаҳмонед. сеюм, ки ҷавобгари чӣ ҳаст? То есть кадоме аз ҳамин шарикон дар чӣ ҷавобгар ҳаст? кто за что отвечает? ин чиза беҳад шумо қайд карданатон дар кор ки шумо донед ки ин партнёр истеҳсолот ба, вай партнёр фурӯш ба, вай партнёр доставка ба, мисол отправка ва доставка ва логистика ба, як чӣ ба, ҳамин чиза чётка фаҳмидантон дар кор. агар ин чиза шумо нафаҳмед, коратон ба пеш намеравад. чорум, агар ки мушкилиҳо биёд, хатар биёд, риск, кадом партнёр кадом риска мегирад, чӣ қадар тақсим мешавад риск. панҷум, байни шумо фоида чӣ хел тақсим мешавад. кадом вақт ба шумо фоида гирифта метавонед? ҳар сари моҳ мегиредме, ҳар сари 3 моҳ 4 моҳ як квартал ба мегиредме, ё ҳар сари сол мегиредме. ин чӣ буданаш дар кор. шашум, агар ки яке камбуду шаваду чӣ мисол ё ки хубам шавад ки как расстаёмся, то есть чӣ хел шумо бояд ки ҷудо шавед. ин чизҳо навистанатон дар кор. бо як чиз дигар бояд ки ҳамин коғази ҳамкории шумо бояд дохил кунедтон. агар ки ягон касе мо ба сабаби аҷал расидан, ба сабаби банкрот шудан ё ки ба ягон сабаби мушкилои зиндагӣ ҷудо шавад ё ки оилаш морад ё ки фарзандош талаб кунад як чӣ, он муддат ба чӣ кор мекунед? ҳамин мерос ки ба мегузарад, ҳамин коғази шарикӣ ба нависед. вақте ки ин чизҳои шумо аввал навистед, ин фаҳмо ки шумо ҳамина 100% пешбинӣ кардан наметавонед. баъзе муддатҳое мебурад ки шумо ин чиза пешбинӣ кардан натавонистед. не ки 70%, 80% ё 90% шумо хатаре, мисол хатарое ки мебиёд байни шумо ба нофаҳмиое ки мебиёд, ҳамин нофаҳмиҳо шумо мисол роҳи наҷот меёбед, агар ки шумо ҳамин партнёрско соглашение нависед. то есть коғази ҳамкория дуруст карда навистанатон дар кор. якум бояд коре ки кунедтон. дуюм коре ки бояд кунед, шумо бояд нависед договор. обязательном порядке шумо юридический договор буданаш дар кор. ҳаракат кунед ки ҳамина нотариус ба заверит карда гиредтон. ин беҳад шумо ба ёрдам мекунад. беҳад зара аз $10,000 зиёдтар кадом коре ки кунед беқоғаз кор накунед. ин чиза шумо бояд фаҳмед. ҳама вақт аввал қонунӣ карда баъд кор кунед. хатоии асосие ки мардуми мо дорад, ман лафзада бовар мекунам, ман сухандодагӣ, ман дандум метиям, ман ҳамин хеле гапои бозоре, гапои кӯчагӣ. барои ҳама қадар вақте ки як мушкил мебиёд, шумо ҳеҷ кор карда наметавонед. ягон хотиртон набурад ки агар ки шумо партнёр ба шанс додед ки шумо фреб кунад, ва шумо як рӯз фреб метиҳад. хотиратон набурад. барои ҳамон коре кунед ки як партнёр аз болои дигар партнёр волои надошта бошад. ин як шарик аз болои дигар шарик ягон хел бартариш набошад. агар ки бартариш бошад, як рӯз шумо ба ҳамон имконияташа истифода карда, фурсат ёфта, шумо обязательно ваъд мекунад, шумо ба давид мекунад, шумо ба ғолибият мекунад ба сари шумо. барои ҳамон шумо ҳаракат карданатон дар кор ки ҳамин чӣ пайдо нашавад ягон вақт.
чорумин чизе ки шумо бубуданаш дар кор ҳаракат кунед ки ҳар моҳ ё ки ҳар сола нақшаи пешравии компания якҷоя созед. ягон чи худатон тоқаги қатъи решение қабул накунед, қарор қабул накунед. даже чизҳои оддитарина, чизҳое ки мехаред барои компания, чизҳое ки мефурӯшед аз компания, чизе ки дар бораи ҳаёти компания вобастагӣ дорад, якҷоя кор кунед. ин хел шумо бояд ки дигарҳо қатъи маслиҳат қатъи кор кардана ёд гиред. ман дида истодам ки вақте ки шарикӣ қатъи кор мекунӣ, баъзе одамо бад назарашумо бад мехалад ки шумо вақте ки отчёт мепурсед, мегӯед ки ҳисоб китоб кунем, вай назараш ба бад мехалад чӣ мегӯяд? Ту бовар намекунӣ, ман чи ту ба фикри ту ман дуздӣ мекунам, ман ин хел гапҳои ночизи хом мезанад. Медонед, ту ки дилат тоза бошаду ту ки дуздӣ накунӣ, турӣ бошӣ, аз чӣ хавотирӣ? шаффоф кор кун набошад. барои ҳама қадар пеши ҳамкор ба пеши шарик ба ҳисоб китоб кардан, отчёт додан, ҳар маҳа нақша нишон додан, ин беҳад зарур. нақшаи коре, нақшаи товарный отчет, мисол нақшаи коре буданаш дар кор, товарный отчет, то есть ҳисоб китоби маҳсулот, ҳисоб китоби пул, ин чизҳо ҳар маҳ кардан шарикҳо қатъи беҳад зарурият дорад. ин чорум чизе ки шумо бояд албатта кунедтон барои ҳамкоратон пеш рафтан. панҷум анаман условияи ҳамкориятон, ин чӣ гуфтаи гап, муносибататон чӣ хел мешавад? бисёр одамо мебояд ман ба мегӯяд ки маълим ман пул дорам, мехоҳам ки инвестисия кунам, ё ки баъзе одам мегӯяд идея дорам, мехоҳам ки инвестисия кунам. шумо чӣ хел ҳава тақсим мекунед, ин беҳад зарурат. ман мисол гӯем, агар ки ягон одам пеши шумо бияду фақат ақидаи холӣ дорад, то есть идеяи холӣ дораду, не ки вай идея ҳозир бизнес нест, просто идея ҳаст, ақидаи холӣ. اون مدت با این آدم شما از 5% تا 10% ماکسیمم دادنتون در کار. 90% دیگه همون آدمی به بودنش در کار است که صاحب پولای. چی با که خطر اساسی کی به میفراد؟ صاحب پول به میفراد. یکی این بیزنس با پیش نرود، یکی این ایده عملی شدن نشود. باور کنید که 80-90% ایده هایی که در سر آدم ها هست و یک بیزنس با تبدیل دادن نمیشود. بسیار آدم ها گمان میکنند که چیگم اکتیو اساسی یک به همین ایده باشد. نه، ایده خالی بعضی وقت کار نمیکند و شما از این ایده پول گرفتن آسان نیست و پول به تبدیل دادن بهاد کار مشکلی. خاطر نبرایتون بهاد کار مشکلی. انا کن اگر که بیزنس уже бизнес кор карда истода бошад, уже бизнес амалӣ бошад, уже 1 сол, 2 сол, 3 сол кор карда истода. шумо мебинед ки ҳамин одаме ки шумо ба пешниҳод карда истодааст вай уже таҷрибаи кори бақувват дорад. бо шакли дигари ҳамкорӣ, мисол гӯем, вақте ки ҳамон одаме ки шумо ба идея пешниҳод мекунад ки биё ҳамкорӣ кунем, шумо дида истодед ки одаме ки пешниҳод мекунад шумо ба вай уже бизнесе тайёр дорад, бизнесе кор карда истодааст. мисол гӯем 2 сол, 3 сол вай бизнес кор карда истодааст. барои зиёд карданаш вай ба шумо ҳамкория даъват мекунад. ман мисол гӯем вай якта кафе дорад, мехоҳад ки 2-3 кафе кунад, ё ки якта магазини либоси кӯдакона дорад, мехоҳад ки 5 магазин кунад, ё ки завод дорад ба истеҳсолоти гӯшт ё истеҳсолоти сухафрукти мағзу маиз ё ягон чи, ё ки истеҳсолоти об, мехоҳад ки мана мисол гӯем ҳамон заводаша зиёдтар куна ҳаҷмаша, объёмаша. мисол пештартар агар ки дар як сутка 10,000 бутилка мебаровад, мехоҳад ки 100,000 куна. ин муддат ба системаи кори дигартарай. ин муддат ба системаи кори чӣ хелай? вақте ки шумо пул вложит мекунед, обычно 60% ҳаққи соҳиби пул шудан дар кор, 40% ҳаққи ҳамон одаме ки ҳамин бизнеса контрол карда, управлят карда, идея ҳамон одам аст ва чизи ҳамон одам аст. то муддате ки ду вариант аст. агар ки ҳамон инвесторе ки шумо пул вложит карда истодааст, пулаша нагирад, ага ҳамон 60-40 кор карда рафтан гиред. не ё вақте ки вай инвестор хоҳад ки пулаша полностью пули мондагиша, мана мисол гӯем $100,000 вай пул монд бизнеси шумо ба шумо як магазини либоси кӯдакона доштед, хостед ки дуюм магазин кушед. вақте ки шумо дуюм магазина кушодед, шумо ба пулатон нарасид, барои пешбар рафтан не ки таҷрибаи кори хуб доред, чи вай одам $100,000 вложит кард. вақте ки вай одам $100,000 вложит кард, партнёри шумо, инвестор партнёри шумо, ҳамин $100,000 ки вай вложит мекунад, дарони бизнес шумо ба магазини дуюма кушодед. магазини якум ини худатон монд, не ки магазини дуюма кушед. дар ҳамин магазини дуюм ин инвестор партнёр қатъи шумо шарик ҳамкора карда истодааст. ана ҳамин 60% даромада ҳамон вай батиед инвестор ба 40% шумо гиред аз даромад.
کار کردن گرید میتونید که شما گابزنان کنید هر ماه پریبل تقسیم کنید یا که هر فایده یا که هر سر 3 ماه 4 ماه به یک بار یا که هر سر 1 سال به یک بار تقسیم کنید. انا بعد اگر که وای همون اینوستر پارتنری که شما موندید خواهد که پول اساسی موندگیش گیرد تنش گیرد گرفتن شود، وقتی که شما استا تنش گردوندید بعد از این دو وریانت داره. شما مثال اکو اول چه خیلی گابزنان کنید همون خیلی کردن در کار، بعد از این شما میتونید که بعد 40% وای با 60% شما با تا تنش گرفتنش شما 60% فایده وای با دادن میگیرید. وقتی که استا وای تنش گرفت و پولنستو بود شد آینده با شما 40% وای بتید 60% خودتون گرفتن گیرید. این خیلیش هست اگر که وای همچون پارتنر شما به در اومدگی باشد. بعضی وقت هست که همچون اینوستر میگیره شما پارتنر، مثلا پروستو اینوستر گفته باشد و تا روزی که تنی پولش گردونده میتید استا شما وای با فایده همون چقدر گابزنان کرده گید باید تید. وقتی که تمام کردید تنش شما وای با یگونچه قرضتون نیست. این سیوم وریانت اینوستر خطی کار کردن ای با نموتو بسیار است همکاره حرکت کنید که همین چیزا سیستم همکاری یاد گیرید. بعضی آدم با پول هست، بعضی آدم با تکنولوژیا هست، بعضی آدم با هنر هست، بعضی آدم با هنر مثل هنر محصولات تیار کردن ای، بعضی آدم با هنر کمپانی управлять کردن ای. هر یک همین با 5% 10% دودا همکاری کردن ممکن. همکاری کردن من مثال یک کس میتوند که شف پاور با قوت باشد 10% وای بتید و پارتنر گرید رستوران با. مثال شما پول دارید، مثال گویم شما پول دارید، پولتون پول نغزای $200,000 گویم پول موندن در کارای، همین $200,000 شما ممکن دو کس $100,000 موندید، значит دو کس $100,000 یک تا شеф повар افتید یک تا دیگه администратор افتید تید همون 10% администратор بتید руководитель ресторан با 10% чебаки ваем ҳунари ресторана пеш бурдан дорад вай чанд сол умраша сарф кардага таҷрибаи кориша 10% шеф повар бетед 40% ин партнер гирад 40% ин партнер гирад коратон мебинед ки хеле хуб шуда мебаравад якта партнерско соглашение нависед ана договор нависед ҳаме чи қонунӣ кунед ҳаме кор ба пеш рафтан мегирад иншоаллоҳ кор хеле хуб шуда мебаравад. Ин натиҷаи корие ки ман дида истодиам аз чандин сола 67 бизнес ман сохтаги ҳамин зиёда аз 40 таша ман ҳамкориҳо қатъи кардаги 29 та ман ба хурду калон партнер инвестерон буд 29 та ҳозирам 3 та ҳаст. ҳозирам ман 3 кас қатъи кор карда истодем хай уже партнерҳои калон ино инвесторҳои калону партнерҳои калон қатъи кор карда истодем. ҳозирам ана бисёр бизнесҳо ман худам вложит кардаги ҳастам ҳамин хел соотношение ва қатъи кор шуда истодаст худо боша кор мешавад. барои ҳамон натиҷае ки шумо ҳамкорӣ қатъи мегиред шумо тоқаги қатъи ин кора кардан наметавонед. ин ба монанди чи як кас мумкин ки 50 кило бора бардошта метавад 20 кас мумкин ки уже 500 кило бора бардоштан тод. ман як чандта мисол ҳозир шумо ба компанияҳое ки дар тоҷикистон ҳастану муваффақ ҳастанд аз ҳисоби ҳамкорӣ мегум компания симбо абино шогирдҳои ман ҳастанд 5 кас аз роҳбарои руководитель отделои начальник отделои вошна омада хондан дар соима 3 кас гадавой бахондан 5 кас мини мастер класс бахондан ва бисёр ҳаминҷа 4 та партнер ҳастанд 4 кас меё 6 кас ё 4 кас ё 6 кас 13 та направление ба кор карда истодиан. мумкин шумо ҳам компания симба дунетон дар тоҷикистон семечкаё звачкаё бисёр чизҳо мефурӯшад дар регар ҳастад. ман ҳамино яке аз натиҷаи хуби беҳтарии ҳамкорӣ фаҳмидед ё 4 касан аксионер ё 6 касан ё ки дигар мана компания банки эсхата яке аз банки беҳтарини тоҷикистон ки дар ҳақиқат банке ки ҳам менеҷмент правилно кор мекунад ҳам система правилно кор мекунад ҳам количество бисёртар филиал дорад дар тамоми тоҷикистон ҳаст вес региональная компания гӯемага тамоми тоҷикистон ҳаст. ин компания дарони банкҳо ба банки эсхата ҳамон бам як чандта аксионерай як чандта партнерҳо ҳаст. дидед вақте ки партнерҳо бисёртар шуду ёвай шуд шумо маҷбуред ки система қатъи кор кунед тахминӣ кор карда наметавонед просто ҳамин шарикӣ намемонад шумо ки рӯи хотир кунед мо ба ҳама чизи бадбахтӣ мо рӯи хотири хеш кунем рӯи хотири рафиқ кунем ё рӯи хотири ҳамсинф кунем ҳамқишлоқӣ кунем гуфта ин ба пул метиҳем вай ба пул метиҳем ба ҳамин банкрот мешавад. ана вақте ки як чандта шарик доред шарикотон розӣ намешавад
شما مجبورید که شرم میکنید با فایده خودتون کار کردن، مجبورید که همون کاری کنید که با فایده کمپانی باشد. نگاه کنید وقتی که شریک قطعی کار میکنید، اون چیزی که مثال گویم من شما شریک، اون چیزی که شما با فایده آور است ممکن من با ضرر دارد، اون چیزی که من با فایده آور است ممکن شما با ضرر دارد. همون چیزی که برای کمپانی ما من شما فایده دارد، هم شما با فایدهش است هم من با فایدهش است. دیدید همه وقت قرار قبول کردن در کار چی برای کمپانی فایده آور است، چیزی که برای کمپانی فایده آور است هم به شما فایدهش است هم به شریکتون فایدهش است. برای همون این چیز شما باید که نقص درک کنید. با یک کمپانی دیگه نیست مثال میبرم، کمپانی که خود من به خیلی معقوله، کمپانی که پیش برفته است این الف سرمایه یک از بانک های خوبه که خود به پیش رفته است. این الف سرمایه یک از کمپانی خیلی خوب، بانک سوورمنی بانک، زمانوی بانک با پیش رفته الف سرمایه. انا می‌بینم شریکی های سه کس سرکردگی کاره. من اون روز واخورده بودم راهبر خودی با هم بانک قطعی، من با خیلی معقول شد سه کس سرکردگی بودن، حاضر 16 کس هم وایان اکسیونرن. خیلی خوب برای ما همکاری خطی کار کردن میشد برادرها. حاضر من هم یک تا M2 ناو گرفتیم، M2 رشد زرافشان. منم یک چند حصه همونج به حصه گرفتم. امینم همونجا 16 کس ما 16 کس اکسیونرای است شدن میگرد، است شدن میگرد. خدا خواهد این مقصد گپی من چی؟ همکاری با کار کردن یاد گرفت. برای همکاری که خطی کار کردن کبرتون پس کردنتون در کار، مصلحت دیگر را گوش کردن در کار، خطای قبول کردن در کار. صرف نظر شما کدوم او روین ایرارخی منیجمنت با جا میگیرید و به مثال گویم پست یا بالا باشد و به هم که استرکتورا بهم که شما باید که نسبت همکارای شریکاتون به حد قدر و قیمت شناس باشد. بعد کار با پیش میرود، بعد خداوند برکه کارتون میتید. نگاه کنید مهنت ما میکنیم نه که نتیجه از خداوند. همه وقت همین چیز سرتون ما داشته استید، مهنت ما میکنیم نتیجه همه وقت از پروردگار. خدمت ما میکنه. رنگ دهقان زمین به میشناند، دهقان مهنت میکند، دهقان تخم خوب باید که جدا کند، علمش استفاده برده، باید که نغز مهنت کرده، همون با دقت کرده، هنرش استفاده برده، تکنولوژی استفاده برده، سر وقت آبش تیادیتر. نه که دهقان قسم کار خودش باید که 100% کند، داند کار خودش کرده استودگی. بعد ماندگی این توکلش به خداوند، ماندگی اینا تریتوریا این گم طرف پروردگار. این چی گفته گم؟ چرا که دهقان یک کارتوشکا دو کارتوشکا کردن نمیتاد، دهقان یک گندم دو گندم کردن نمیتاد، یا که یک تا سیب درخت مجبور کردن نمیتاد که وای میوه کند. این طرفش تریتوریا پروردگار. نه که پروردگار تا من شما حق خودمون نکنیم وای حقش نمیکنن، وای میگه که تو حقت که کردی بعد ما حقم میکنم. برای همون مهنت من شما میکنیم، نتیجه از خداوند. همین چیزا باید که شما سخت سرتون قپیده گیرید. در این برنامه من یک چند تا چیزای خوبه گفته فرمودم. میخوام که در پایین در کامنتاری ها شما نویسید. یکم برای چی مردم خودش پیش کارش بسته میموند؟ از سببی که امکانات خودش به تکیه میکند و امکانات پروردگار قبول ندارد. مایلش ممکن که بعضش نماز میخواند، بعضی آدم ها وای میکنند، نه که همه فهمش کم، همین حسه با. دویم شریکی کار کردن بسیارتر برد میکنه چیم تا که کار کردن اگر که یاد گیرید. فایدهاش چند تا نویستم، کامنتاری بنویسیدون. سیوم کدوم واریانت های شریکی فهمیدید این نویسید کامنتاری با که من بینم. چهارم مهنت ما میکنیم نتیجه از پروردگار. چی فهمیدید در این بابت اینم نویسید کامنتاری با. همین چیزها در کامنتاری نویسید. بعد نویسید که چه خیلی عقیده دارید کدوم صحابه میخواید که همکاری کنید. با من دسته تک نمونه هایم گفتم میگیرم، است در درس های آینده وای شما با به حد خوب میشود. شما که حاضر پول بسیار که ندارید، سرمایه بسیار که ندارید، همکاری قطعی کار کردن یاد گیرید. نه که وقتی که همکاری قطعی کار کردید به کاغذ به قانونی پولتون دست اون کسب نتید. و بسیار من دیده استودیم کامنتارو می نویسیدون درباره استوای مارکتینگ گپ زنید، درباره وای گپ زنید ایتاکدال. من درباره یگان استوای کمپانی گفتن نمیتونم بچه‌ها، ممکن نیست. من فقط درباره خود بیزنس ها گفتم میتونم. من уже выбор کردگی 50 نمود بیزنس ها. من همونا با استا گفته رفتم میگم شما با. نه که اول میخوام که شما فهمیش همکاری یاد گیرید. خب همکاری یاد گیرید.
вақте ки шумо ҳамкория фамилия шарикӣ қати кор кана, калимаи ширкат ин калимаи арабӣ буда аз шарикӣ пайдо шудагӣ. ё ки калимаи дукон, дукон чӣ гуфта гап? Дукасакун, дукасакун. як кас савдо канаш, як кас истеҳсолати динаш дар кор. Дукасакун. Барои ҳамун худованд ду чашм додагӣ, ду гӯш додагӣ, ду даст додагӣ, ҳамин чизҳо. Барои ҳамун ин чиза ману шумо бояд ки фаҳмем, ҳамкорӣ кардан ёд гирем. Баракаташ зиёдтар. Ҳамватанони азизу гиромӣ, комментариҳо банависед. Ин чизҳо роя кунед хиштаборатон ба, рафиқотон ба. Канали русии мана дар омада бобинед. Ман канали русӣ ба беҳад ваёи хуб дорам, барномаҳои хуб дорам. Ваё тамошо кунедтон. Мехоҳам ки мағзи сари шумо пурра шавад, соҳибкорҳои хуб шавед барои ояндаи ҷамъияти мо, барои фарзандони мо. 100 сола шавед, дар хизмати шумо.